қабл аз оғози тадбири идона суннату оинҳои аҷдодии ҷашни наврӯз ва зарфиятҳои сайёҳии тоҷикистон ба маъраз гузошта шуд. меҳмонони чорабинӣ бо истифода аз фурсати муносиб бо фарҳанги қадимаи миллӣ ва маҳсули дасти ҳунармандони тоҷик шинос гардиданд. дар ибтидо сафири ҷумҳурии тоҷикистон дар федератсияи Россия Имомиддин Сатторов иброз дошт ки наврӯзи аҷам яке аз бузургтарин оини мардумӣ ҳанӯз аз оғози пайдоиш то ба имрӯз дар тӯли таърихи беш аз 6000 сола ҳуввияти таърихиву фарҳангии худро нигоҳ доштааст. ҳамзамон таъкид гардид ки тибқи қадномаи қабулнамудаи Созмони Милали Муттаҳид зиёда аз 10 сол мешавад ки ин ҷашни бостонии ниёгон ҳамчун иди байналмилалӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса дар қаламрави бузурги кишварҳои ҳавзаи Наврӯз таҷлил мегардад. дар чорабинӣ намояндагони шӯрои федератсия, думаи давлатӣ, вазорату идораҳои Россия, маъмурияти президенти Федератсияи Россия ва инчунин роҳбарони намояндагиҳои дипломатии кишвари иқомат иштирок намуданд. дар доираи чорабинӣ ба меҳмонон барномаи ҷолиби консертӣ пешкаш гардид. ҳунарнамоии устодони санъати тоҷик ҳозиринро дар фазои зебогӣ ва пурнишоти Наврӯз қарор дод. ҳамзамон меҳмонон бо анъанаҳои асосии ҷашни Наврӯз, аз ҷумла бо яке аз рамзҳои Наврӯз ҳафтсин ва ҳафтчин шинос гардиданд. чорабинӣ дар фазои идона сурат гирифт. Маҳмадалӣ Сафар, Хуршед Саид Аҳмад аз шаҳри Москваи Федератсияи Россия барои барномаи ахбор.